Ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоъоти ахборо мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон менамоям. шоми 21 март дар майдони истиқлоли шаҳри Душанбе бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз бо иштироки маъруфтарин ҳунармандони мамлакат консерти идона баргузор гардид. Гӯшаву канори пойтахти Тоҷикистони соҳиби истиқлол шаҳри Душанбе бо рангомезии хос ба базмгоҳи Наврӯзӣ табдил ёфта, суннатҳои ин ҷашни аҷдодиро сокинону меҳмонон бо риояи унсурҳояш амалӣ менамоянд. Таҷаллии Наврӯзи оламафрӯз дар фазои ватани Наврӯз. шоми имрӯз дар майдони истиқлоли шаҳри Душанбе бахшида ба ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ консерти идона баргузор гардид. маврид ба зикр аст, ки имрӯзҳо ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ дар тамоми қаламрави пойтахт, ноҳия, маҳалла ва шаҳракҳо тавассути барномаҳои пуршукӯҳи идона, баргузории барномаҳои ҳунарӣ бо ҳисси ифтихор аз ватандорию шукуфоии мамлакат ва арҷ гузоштан ба мероси пурғановати ниёгон таҷлил гардида истодааст. тамоми сокинони мамлакати озоду ободи мо имрӯз ҷашни Наврӯзи байналмилалиро дар фазои идона бо рӯҳи илҳоми тоза ва шукргузорӣ аз соҳиби истиқлолӣ дар сатҳи баланд таҷлил менамоянд. зимини баргузории чорабинии бошукӯҳи идона, намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе иброз намуд, ки Наврӯз яке аз маҳбубтарин ҷашнҳои таърихӣ ва фарҳанги миллати тоҷик буда, таърихи беш аз 6000 сола дорад. дар даврони истиқлоли давлатӣ ҷашну оинҳои миллӣ ва арзишҳои фарҳангие, ки давоми асрҳо ягонагии маънавии мардумро ҳифз менамуданд, аз қабили Наврӯз, Меҳргон, Садда, Фалак, Шашмақом, Чакан, Атлас ва Адрас эҳьё гардиданд. боиси ифтихор аст, ки Ассамблеяи Генералии Созмони Милали Муттаҳид бо ибтикори Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Наврӯзро ҷашни байналмилалӣ эълон намуд. имрӯз Наврӯзи оламафрӯз дар тамоми олам шинохта шудаю мардумони дунё омадани онро пазмон мешаванд. бояд гуфт, ки имрӯзҳо майдони истиқлоли пойтахт на танҳо макони баргузории чорабиниҳои сиёсию фарҳангӣ мебошад, балки ба макони писандидаи сокинону меҳмонони пойтахт табдил ёфтааст. сайёҳон аввалин сайрро дар Тоҷикистон аз тамошои ин майдон оғоз намуда, ин ҷо барои хотира акс мегиранд. сокинон аз тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон ба пойтахт маҳз барои тамошои майдони истиқлол меоянд. дар идомаи чорабинии бошукӯҳи идона, баҳри болидарӯҳии сокинону меҳмонони пойтахт ва ифтихори ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ, барномаи фарҳангӣ фароғатӣ бо иштироки беҳтарин сарояндагон ва ҳунармандони ҷумҳурӣ пешниҳод гардид. ҷашни байналмилалии Наврӯз аз ҷумлаи қадимтарин оинҳои суннатӣ ва беназиртарин анъанаи миллии тоҷикон буда, дар худ тамоми шукӯҳу азамати фарҳангу тамаддуни суннати моро таҷассум менамояд. Наврӯз тантанаи баҳор ва сароғози соли нав аст. ба истиқболи ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат чорабиниҳои рангини фарҳангӣ баргузор гардид, ки ҳамкорони мо аз ҷараёни ин тантанаҳои ҷашнӣ гузориш омода намудаанд. шаҳри бохтар ба истиқболи ҷашни байналмилалии Наврӯз бо шукӯҳу шаҳомат ороста шуда, аз субҳи барвақт дар кӯчаву хиёбонҳо бо навою ливо корвони наврӯзӣ аз ин ҷашни бостонӣ мужда расонида, ба сокинону меҳмонон рӯҳияи тозаи баҳориро эҳдо кард. наврӯз дар маркази вилоят на танҳо ҳамчун як ҷашни суннатӣ, балки рамзи эҳёи тамаддун ва арҷгузорӣ ба мероси миллат таҷлил шуд. он бо ҳама зебоиҳои худ, аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ то суфраҳои идона ва бозиҳои варзишӣ, симои воқеии ин иди бостониро таҷассум кард. дар яке аз мавзеъҳои зебо ва хушбодуҳавои шаҳри Бохтар, ки бо номи 70-солагӣ аз худкунии водии Вахш маъруф аст, намоиши тамоми оину суннатҳои наврӯзӣ, намунаҳои беҳтарини маҳсулоти дастии ҳунармандону косибон, дастранҷи кишоварзони меҳнаткашу бонувони чирадаст баргузор гардид, ки дар он намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини сарвазири мамлакат Сулаймон Зиёзода ва меҳмонон аз вилояти Сурхандарёи ҷумҳурии дӯсту ҳамсояи Ӯзбекистон иштирок намуданд. Bugun biz Tojikiston Respublikasining Xatlon viloyatida Navruz saylidamiz.
мо аз вилояти сурхандарёи ӯзбекистон барои иштирок дар ҷашни байналмилалии наврӯз ба вилояти хатлон омадем ва бисёр хурсандибахш аст ки ин ҷашни қадимаро дӯстони тоҷикамон бо риояи тамоми анъанаҳои зебояш ҷашн мегиранд. дар ҳавои мусаффои баҳорӣ ки бо накати гулу гиёҳҳои наврӯзӣ ҷашнгоҳ оро ёфтааст, рӯҳияи шодмонӣ ва самимияти мардум эҳсос мешуд. ҷашнгоҳ бо тамоми зебоиҳо ороста шуда саҳнаи бузурги фарҳангӣ бо намоишҳои рангини ҳунармандон ва базму бустони зебоии идонаро такмил медод. дар паҳлӯи саҳна суфраҳои наврӯзӣ густурда шуда буданд ки бо ҳафтсину ҳафшин, самбусаю суманак ва меваҳои шаҳдбори диёр оро ёфта аз файзу баракати ин ҷашни бостонӣ гувоҳӣ медод. кӯдакон бо чеҳраҳои шукуфон шеру сурудҳои пурмазмун хонда шодмонӣ мекарданд. ҷашни наврӯз ба иди дар ҳақиқат мардумӣ мубаддал шуда аз замонҳои қадим то ба имрӯз бо ғояҳои олии башардӯстона, дӯстию ҳамкорӣ, созандагию ободкорӣ, инсондӯстию хайрхоҳӣ ва шукргузорӣ аз зебоию неъматҳои табиат мардумро гирди ҳам овард. чашмони мардум аз фараҳ медурахшиданд, садои табрикоти наврӯзӣ аз ҳар сӯ ба гӯш мерасид ва рӯҳи ҳамдилию муттаҳидӣ ба фазои шаҳр нерӯ мебахшид. ҷашни наврӯз ба иди дар ҳақиқат мардумӣ мубаддал шуда аз замонҳои қадим то ба имрӯз бо ғояҳои олии башардӯстона, дӯстию ҳамкорӣ, созандагию ободкорӣ, инсондӯстию хайрхоҳӣ ва шукргузорӣ аз зебоию неъматҳои табиат сокинонро гирди ҳам овард. қирғиззабон ҳастам. дар ноҳияи Овон таваллуд шуда ба воя расидам. бо ҳамроҳи бародарони тоҷик якҷоя калон шуда хурсандиҳои ҳамин наврӯзӣ, ҳамин хуҷастапайро доимо якҷоя мегирем. дар шаҳри Бохтар бо ҳамроҳи миллатони туркмено, ӯзбекҳо, қирғизҳо, тоҷикҳо ина якҷоя ҷашн гирифта истодем. ин ҷашни бузург бо шарофати озодию соҳибистиқлолии ватани маҳбубамон на танҳо ба мақоми расмӣ соҳиб гардид, балки бо талошҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳайси ҷашни эҳёи табиату зебоӣ мақоми байналмилалӣ касб кард ва имрӯз дар сартосари олам таҷлил карда мешавад. дар идомаи тадбирҳои ҷашнӣ дар варзишгоҳи донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав чорабинии идона ва барномаи бошукӯҳи фарҳангӣ баргузор гардид. нахуст роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ба сухан баромада сокинону меҳмононро ки аз вилояти Сурхандарёи ҷумҳурии Ӯзбекистон ба диёри Наврӯзи Аҷам омада буданд ба ин ҷашни ниёгон таҳният гуфтанд. зикр гардид ки Наврӯз аз умқи ҳазорсолаҳо сарчашма гирифта рамзи эҳёи табиат, таҷдиди андешаву афкор, таҳкими ваҳдат ва шукӯҳи фарҳанги миллӣ буда барои миллати тамаддунсозу соҳибфарҳанги мо на танҳо як ҷашн балки рукни муҳими худшиносӣ, унсури ҷудоинопазири фарҳангӣ ва нишонаи волои ҳуввияти миллӣ ба шумор меравад. муовини сарвазири мамлакат низ аз номи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сокинони шарафманди вилояти Хатлонро ба ин ҷашни бошукӯҳи байналмилалӣ табрик намуд. чорабиниҳои ҷашнӣ бо намоиши театркунонидашуда, суруду таронаҳои ватандӯстона ва шеру мусиқӣ бахшида ба баҳору зебоӣ идома ёфт. дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ҷашни Наврӯзи ҷаҳонӣ аз ҷониби ҳайати омӯзгорону донишҷӯён бо риояи суннатҳои неки аҷдодӣ ва шодиву нишоти ҳамагон истиқбол гирифта шуд. оинҳои ҷашнҳои миллӣ шодию таманниёт, рӯҳии тоза бахшидан ба корҳо азми нек, сарҷамъию муттаҳидкунандии халқ буда бо мақсади ҳифзу гиромидошти ҷашни миллӣ, нишон додани фарҳангу тамаддун дар замири насли ҷавон, талқини худшиносиву худогоҳии миллӣ, маъмурияти донишгоҳ бо ташкили намоиши дастовардҳои омӯзгорону донишҷӯён шукӯҳи ҷашни миллиро инъикос намуданд. ҳамзамон имрӯз аз ҷониби омӯзгорону донишҷӯён ташкили хони идона, ҳафтшину ҳафтшин, нону шириниҳо, таомҳои миллӣ, намоиши ҳунарҳои мардумӣ, шаҳодат аз завқи баланд, маҳорати катбонугӣ дар омодасозии дастурхон ва ҳунари дӯзандагӣ, тайёр кардани гулдӯзию зардозӣ ва ҳифзи фарҳанги миллиро медиҳад.
дар намоиши идона масъулини муассиса ҳайати омӯзгорон зимни боздид аз хони наврӯзӣ ҳунару маҳорати кадбонугӣ ҳунарҳои миллӣ таъкид доштанд ки бо шарофати истиқлоли давлатӣ наврӯз ҳамчун рамзи рӯзи нав оғози фасли баҳору иқдому ташаббусҳои нав эҳё гардида имрӯз ба беҳтарин василаи худшиносиву худогоҳии миллӣ ва ваҳдату ҳамдигарфаҳмии халқҳои ҷаҳон табдил ёфта ҷаҳонӣ гардид. соҳибистиқлолии мамлакат барои мардуми тоҷик имконият фароҳам овард ки дар ҳамаи самтҳо ба пешравиҳои назаррас ноил гарданд ва фазои сулҳу суботи мамлакат файзу баракат ва фаровонӣ барои таҷлили бошукӯҳи ҷашнҳои миллӣ ҳифзи фарҳанги миллӣ нишон додани он ба ҷаҳониён замина гузошт. дар тантанаҳои идона донишҷӯёни донишгоҳ барномаи пурмуҳтавои наврӯзиро манзур намуданд ки ба он шукӯҳи дигар зам намуд. дар маркази таҳсилоти иловагии вилояти суғд низ аз тарафи ҳайати омӯзгорон ва хонандагон баҳри истиқбол аз наврӯз растаҳо ташкил гардид ва дар он хони наврӯзӣ оростанд бо мақсади тарғиб ҳифзу гиромидошти фарҳанги миллӣ ва дар замири насли наврас пос доштани суннатҳои неки ҷашни ҷаҳонии наврӯз байни муҳассилини марказҳои таҳсилоти иловагии шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд озмуни беҳтарин дастурхони наврӯзӣ ҳафтсин ва ҳафтшин ва ҳамзамон маликии наврӯз ташкил намуданд ва марҳилаи аввали он байни хонандагони марказҳои таҳсилоти иловагии шаҳру ноҳияҳо доир гардид. маркази таҳсилоти иловагии вилояти суғд дар шаҳри хуҷанд ҳамчун макони илму маърифат машғулиятҳои иловагӣ ба хонандагони лоиққадманд дар самти ихтирои навоварӣ кори барномасозӣ омӯзиши фанҳои дақиқу риёзӣ ва пайванди илм бо истеҳсолот фаъолият менамояд. наврасон дар ин ҷо корҳои иҷодӣ навоварии хешро бо ёрии омӯзгорон такмил медиҳанд. наврӯзии ҳайати омӯзгорону хонандагон дар баробари иҷрои оину суннатҳои неки ҷашни миллӣ пешниҳоду муаррифии ихтирои навоварӣ шеъру таронасароии хушу хотирмон сурат гирифта зимни арзёбии масъулин ин тадбир ҳамчун василаи хушҳолӣ дар замири насли наврас ҷой намудани ҳисси баланди худшиносӣ эҳтиром ба фарҳангу тамаддуни ғанӣ маънидод гардид. дар хотимаи чорабинии фаъолон ғолибони озмунҳои наврӯзӣ навоварони наврас бо ифтихорномаҳо қадрдонӣ карда шуданд. бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ дар ҷамоати деҳоти Сомони деҳаи Шуроби шаҳри Исор бо иштироки муовини сарвазири мамлакат Дилрабо Мансурӣ ва масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр майдончаи варзишӣ ба истифода дода шуд. майдонча аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ сохта шудааст. дар майдончаи варзишии навбунёд барои бозии футболи хурд шароити хуб фароҳам оварда шудааст. ба истифодадиҳии чунин иншооти замонавӣ имкон медиҳад ки дар оянда мусобиқаҳои варзишӣ ташкил гардида ҷавонону наврасони деҳаҳо байни ҳам сабқат намоянд. дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат сокинони шаҳри ҳисор низ наврӯзи байналмилалиро бо тамоми расму оинҳои он бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ ҷашн гирифтанд. дар чорабинии бошукӯҳи идона намояндагон аз ҷумҳурии Узбекистон, Қирғизистон ва ҷумҳурии исломии Эрон иштирок намуданд. симои марказии шаҳру шиору овезаҳо ва дастурхони идонаи наврӯзӣ зебузинат мебахшид. дар маркази шаҳр намоишгоҳи бошукӯҳи идона ташкил карда шуда дар он ҳунарҳои мардумӣ аз қабили гулдӯзиву зардӯзӣ, ҳунарҳои дастӣ, ҳафтсину ҳафтшин ва дигар таомҳои миллӣ пешниҳод гардид ки ҳамаи он аз фарҳангу тамаддуни волои миллати кӯҳанбунёди мо гувоҳӣ медиҳад. ҳайати намояндагони ҷумҳурии Узбекистон, Қирғизистон ва ҷумҳурии исломии Эрон аз ёдгориҳои таърихии қалъаи Ҳисор низ дидан намуданд. меҳмонон бо фарҳанги қадимии халқи тоҷик аз наздик шинос шуданд. онҳо дар ин осорхона бо намунаи либосҳои мардонаву занонаи қадимии миллати тоҷик, асбоби рӯзгор ва дигар маҳсули ҳунарҳои мардумӣ шинос шуда иброз доштанд ки ин ёдгориҳо бозгӯи бо ҳам қаробат доштани урфу одат ва анъанаҳои миллатҳои Осиёи марказӣ мебошанд. меҳмонон аз дидану шунидани таърихи ин мавзеъҳои таърихӣ, фарҳанги табиати афсункор, ҳавои мусоид, меҳмоннавозии мардуми тоҷик ба ваҷд омада ба давлату ҳукумати мамлакат барои ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ, рушди бесобиқаи соҳаҳои иқтисоди миллӣ, таъмини зиндагии шоистаи мардум таҳсин гуфтанд. зимни баргузории чорабинии идона муовини сарвазири мамлакат иброз доштанд ки наврӯз рамзи ваҳдату сарҷамъӣ ва таҳкиму густариши арзишҳои муқаддаси миллӣ ба ҳисоб рафта дар арафаи он тамоми қишрҳои ҷомеа бо ҳисси эҳтиром ба суннатҳои
ниёгон ин ҷашни қадимаи миллиро гиромӣ медоранд. масъулини шаҳр инчунин таъкид намуданд ки дастовардҳои сокинони шаҳр дар тамоми самтҳо назаррас буда аз меҳнати софдилонаи онҳо шаҳодат медиҳад. макони баргузории тантанаҳои идона дар шаҳри ҳисор амфитеатри қалъа интихоб гардида дар он сокинон ва меҳмонон бо рӯҳи болида ва шодиву нишоти бепоён иштирок карданд. ба таъкиди иштирокчиёни чорабинии ин ҷашни фархунда ки бо ташаббуси пайгиронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва кишварҳои ҳавзаи наврӯз чанд сол қабл соҳиби мақоми байналмилалӣ шуд, ҳамчун қадимтарин ва зеботарин ҷашни мардуми мо ба ҳисоб меравад. ҳамзамон давлат ва ҳукумати тоҷикистон дар давоми солҳои соҳибистиқлолӣ бо мақсади арзгузорӣ ба арзишҳои миллию фарҳангӣ аз ҷумла ҷиҳати боло бурдани эҳтирому мартабаи наврӯз тадбирҳои мушаххасро амалӣ менамоянд. бозиҳои гуногуни варзишӣ, ташкили базми шеру суруд, оростани хони наврӯзӣ ва дигар чорабиниҳое ки хоси ин ҷашни бостонӣ аст, амфитеатри қалъаи ҳисорро ба як макони зебои идона табдил доданд. суруду таронаҳои марғубу дилнишин ва барномаи махсуси фарҳангӣ ки бахшида ба ҷашни наврӯзи оламафрӯз аз ҷониби аҳли фарҳанги шаҳр омода гардида буд, ба базми наврӯзӣ шукӯҳу шаҳомати хоса бахшид. тантанаҳои таҷлили бошукӯҳи ҷашни байналмилалии наврӯз дар шаҳри турсунзода бо ба истифода додани якчанд иншооти соҳаҳои мухталиф оғоз гардид. аз ҷумла дар ҷамоати деҳотӣ ба номи Турсун Туйчиев як бинои панҷошёнаи истиқоматӣ ки аз 42 хона марказҳои хизматрасонӣ дар ошёнаи якум ва таваққуфгоҳ барои нақлиёт иборат мебошад ба истифода дода шуд. ҳамзамон дар ин ҷо маркази саломатии деҳаи Саркор ки аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Сардор 2008 бунёд гардидааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. маркази саломатӣ дар 2 ошёна қомат афрохта аз дорухона, 18 утоқи корӣ, маҷлисгоҳ ва дигар хоҷагиҳои ёрирасон иборат мебошад. қаблан дар ин мавзеъ маркази саломатӣ якошона фаъолият мекард ки бо мурури замон ниёз ба азнавсозӣ пайдо намуда буд. дар доираи корҳои созандагиву бунёдкорӣ масъулини ҷамъият иқдом гирифта сохтмони ин маркази саломатиро аз моҳи майи соли 2024 оғоз намуданд ва дар муҳлати камтар аз як сол бо тарҳу намои зебо сохта ба истифода доданд. маркази саломатии деҳаи Саркор ҳанӯз соли 1990 сохта шуда ва ба он ҳамон замон бо сокинони 4000 нафар хизмат мерасонд. имрӯз бошад ин деҳаи Саркор сокинонашон бо миқдори 20000 нафар расидааст. бинобар ба ин зарурат омад ки як бинои маркази нави замонавӣ сохта ва ба истифода диҳанд. маркази саломатӣ дорои шароити муосири тиббӣ буда барои кормандон фазои мусоиди фаъолият ва таҷҳизоти тиббии замонавӣ фароҳам оварда шудааст. Теперь жители будут уверены, что рядом есть хорошие специалисты, хорошие врачи с современными оборудованиями. Это делает жизнь более здоровым, более безопасным. А то, что открытие поликлиники совпало с Наврузом, это символично, так как весна – это время новых идей, новых открытий, новых задач, новых начинаний. сохта ба истифода додани чунин муассисаҳои соҳаи тандурустӣ ба рушду пешрафти соҳа ва беҳтар намудани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолии деҳот заминаи мусоид фароҳам меорад. дастгириҳои ҳукумати кишвар дар бахши хусусӣ ва додани имтиёзҳо ба соҳибкорон имконият фароҳам овард ки онҳо дар баробари бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ инчунин ба рушди инфрасохтори хоҷагии халқ низ саҳмгузорӣ менамоянд. дар идома ба чанде аз соҳибкорон ҷиҳати саҳмгузорӣ дар ободонии диёр сипосномаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода тақдим карда шуд. дар таҷлили иди байналмилалии Наврӯз ба шаҳри Турсунзода намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва меҳмонон аз вилояти Сурхандарёи ҷумҳурӣ дӯсту бародари Узбекистон ташриф оварда дар тантанаҳои идона иштирок намуданд. дар базмгоҳи асосии наврӯзӣ сокинони ҷамоатҳои деҳот, коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ ва хоҷагиҳои деҳқонии шаҳри Турсунзода маҳсулоти худро ба маъраз гузошта ҳамзамон дастархони идона иборат аз анвои гуногуни миллӣ ороста шуда пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд. сипас баромадкунандагон аҳли ҷамъомадагонро бо ҷашни фархундаи Наврӯз таҳният гуфта оид ба густариши робитаҳои Тоҷикистон ва кишварҳои ҷаҳон ҷиҳати боз ҳам муаррифии бештар намудани анъанаҳои хоси Наврӯз ибрози андеша намуданд. ҳикмати Наврӯз аз донишу хират, меҳру муҳаббат, сулҳу субот ва шодиву нишод иборат буда дар тӯли ҳазорсолаҳо бо мафҳуми ваҳдатофари худ мардуми моро ҳамдилу муттаҳид ва ба дӯстӣ, самимият ва меҳру муҳаббати инсонӣ
ҳидоят намудааст. ин аст ки сокинони шаҳри Турсунзода бо як хушҳоливу хурсандии бардавом ҷашни зебои баҳор Наврӯзро ба ҳамдигар табрик гуфта дар фазои тантанавӣ ин иди аҷдодиро дастҷамъона таҷлил намуданд. барномаи рангини фарҳангӣ иборат аз суруду таронаҳои дилангез ба чорабинӣ шукӯҳи тоза зам намуд. ин маҳсули заҳмати сокинони шаҳри ваҳдат аст ки бозид аз он таваҷҷӯҳи ҳар нафарро ҷалб менамояд. дастранҷи аҳли заҳмат ва дастоварду комёбиҳои сокинон ба ифтихори истиқболи шоиста аз наврӯзи оламафрӯз ба маърази тамошо гузошта шуд. парвоз сухан инҷост, гулҳои ватан инҷост. шеърам ба шарор омад, наврӯз муборак бод. از تفت زمین شادم با شمس چی آبادم سرما به فرات آمد نوروز مبارک наврӯзи бостонӣ сароғози таърихи пурғановати тоҷикон буда ҳамчун суннати пурарзиш ба фарҳангу тамаддуни миллӣ ва торупуди зиндагии на танҳо мардуми тоҷику форс балки кулли халқҳои минтақаи осиёи марказӣ ва берун аз он омезиш ёфтааст. ин лаҳзаҳо намояндагони ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва фаъолону меҳмонон аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ, хӯрокҳои наврӯзӣ аз ҷумла далда, суманак, оши буридаву тӯпа, ширбиринҷ, маҳсулоти нонӣ ва дигар шаклҳои дастранҷи ҳунармандон дидан карданд. ташкил ва баргузории намоиши маҳсулоти кишоварзӣ, хӯрокҳои миллӣ, гулдузиҳо, дастовардҳо дар самти илму маориф, тандурустӣ, варзиш ва сайёҳӣ ки воқеан ҳам ҷолиби диққати ҳамагон буд, ҳисси меҳандӯстиву талошҳои созандаи сокинони шаҳри ваҳдатро бозгӯ менамуд. садои чангу доира, рақсу шодӣ ва шеъру таронаҳои дилошӯб дар ситоиши баҳору наврӯз ки аз ҳар гӯшаи майдони баздимгоҳ шунида мешуд, осори фараҳмандӣ дар диҳоди ҳар нафарро афзун месохт. роҳбарияти шаҳр ва ҳайати меҳмонон иштирокчиёни чорабинии идонаро таҳният гуфта аз ташаббусҳои роҳбари давлат дар самти ҷаҳонӣ гардонидани наврӯз ёдовар шуданд. иброз шуд ки таҷлили ҷашни наврӯз дар ҳама гӯшаю канори олам барои миллати тоҷик мояи сарафрозиву ифтихор аст, чун имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ бузургтарин оини таърихии мардуми тоҷик наврӯзро бо риояи суннатҳои гузаштаи ниёгони мо ҷашн мегиранд. من بهارم بهاری سبزدامم بهاری گلابیز و گلفشان بهاری 34مین سالگرد استقلالیت دولتی تاجیکستان باعث سرفرازی و سربلندی ملت تاجیک است که امروز زیر آفتاب استقلالیت در تمام جمهوری عزیزمان جشن نوروز با یک شکوه و شهامت خاصه تجلیل گشته ایستاده است. امروز در شهر وحدت نیز جشن نوروز با سرجمی تمام مردم تجلیل گشته ایستاده است. در این روز عید تمام مردم شهر وحدت با نمایش هنرهای مردمی، آماده کردن خوراک‌های ملی تاجیکانه و اینچنین با آماده نمودن برنامه فرهنگی که بسیار هم در یک سطح بلند برگزار گردید با اشتراک هنرمندان شعبه فرهنگ شهر وحدت و اینچنین هنرمندان سطح جمهوری در اینجا اشتراک ورزیدند. با تاکید پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان آیین‌های نوروزی سرچشمه بزرگ اخلاقی و تربیوی بوده اهل بشر را به تحملگرایی، بنیادگرایی و سازندگی یعنی آفریدن زیبایی و زیبایی پرستی هدایت می‌نمایند. در ایام نوروز و فصل بهار پوشیدن لباس‌های ملی ایدانه، تازه و آزاده نگاه داشتن خانه و کاشانه، کوچه و خیابان، باغ و گلگشت و محل زیست از آیین‌های زیبایی پرستی نیاگانمان منشأ می‌گیرد. باید گفت که نوروز از جمله بزرگترین آیین‌های مردمی است. آغاز پیدایش جشن نوروز مسیر 6000 سال را عبور می‌کند. نوروز همچون رمز سر سال، ایام برابرشوی شب و روز، احیای طبیعت و آغاز کشت و کار مرد دهقان جشن گرفته می‌شود. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоъоти ахбор. барномаҳои дигари телевизиони Тоҷикистон идома дорад. бо мо бошед.